ассалому алайкум мухлисои канали Саудотеҷа ва касавардурои азиз хелен созен хубе саломатиотон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 12 апрели 2023 1000 рубл баробар ба 132 сомону 50 дирам навори пачкаи имрӯзара гӯш кунед. Дар имрӯза навардурои азиз мошин рӯи кардагӣ нестем кас мошинаи трактораи велики фурӯшӣ дошта бошед дар ман рӯи кунед. Ман рекламаи зуруш мекунам. Заминои арзон астаи дар ноҳияи Фархор, замин астаи дар ноҳияи Хуросон ва замин астаи дар Москва. Осиёби фурӯшӣ астаи бардурои азиз, диванои фурӯшӣ астанд, хонаҳои арзон гӯшунена якҷо сар мешавад. Хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Душанбе, ноҳияи Ҳамадонӣ ва ноҳияи Рудакӣ. Квартираҳои арзон астаи дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирған квартира астаи дар шаҳри Истиқлол ва ду квартираи дигар арзон астаи дар шаҳри Душанбе. Қизиқи видеоами ки аз заминаи 47000 сомон ва 4 комната квартира 110000 сомонай. Бардурои ғарибон шумо метавонед ки як заминаи 354000 рублда бихарен ва 4 комната квартира 830000 рублай. Ва дигар чизои арзонам рӯи кардагам видеомузара ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳо шумода маъқул мешава. мисли ҳар вақте аддона лайкира биҷихен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, канал дауқа вақтона намегира, подписатся кунен, подписатся. ана ки мирему суста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардоро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бардурои азиз, мегзарем ба 1 миллион имрӯза ба чиячкидор навора сар мекунад. бисёр вақт мегӯянд ки шаҳри Душанбе ягон хонаи арзони фасони хушрубмон. ина бардурои азиз як хонаи арзон мо дарои кардагиам. бо диққат гӯш кунен. ҷошам ҷои зурай ва нархшам арзонай ва ремонтчам замонавиай да. пула битеву бидро зиндагӣ ки. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поини бозори Корвон, пеши мошин бозор. айраи калон бардурои азиз 120-150 метр дур будай. 2 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. хонаҳо бардурои азиз погиза евро ремонт кардагӣ. кухни баня дар дурун шая, ҳоҷатхонаш беринда будай. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош миллиард фоизай. гирда навош маҳкам кардагӣ. нархш бардурои азиз, нархш нархи фаврияй. срочно ҳамин бародар да пул дар корай. нархш 175000 сомонӣ мега. 175000 сомон. касе харидор бошӣ, ана занг биза бигӯ ки номерои канали Саудотеҷа гирифтам, шумода арзон мекуна. пули урусӣ қади бардурои азиз 1 миллион 320 000 рубл мешидай. занг зада хонаи арзона ай шаҳри Душанбе, поини бозори Корвон бихарен. бардурои ғарибам худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. замини арзона гӯш кунед дар Москва. замини десен бардурои азиз қарор дорад дар Москва, Московский област, Ременский район, Никитинский село, улица Строитель, Дачный посёлка. маълумот чабо дар бари экран нависагиам. ай Москва бардурои азиз 80 километр дур будай. 21 сотиқ заминаи рай калон наздикай автобус мегзара. об, свет, газ кӯчада ҳастай бардурои азиз мегзарониш тамом. цена бардурои азиз 1 миллион 100 000 рублш гуфтак бигӯ. 1 миллион 100 000 рубл. тоҷикӣ қади ҳисоб китобш кадаем бардурои азиз 174400 сомон мешава. марҳамат бардурои азиз, ана касе да замин дар кораи ай Москва, Московский област занг зада маслиҳат кунед. бардурои азиз, касе дар канали мо меҳмонед, подписатсия кунед ва барои дастгирӣ кардани канали Саудотеҷа ҳамоя дона лайки бепула хоҳиш мекунам биҷиқен. дӯстони азиз, оз як бародар ана диванои фурӯшира гап мезанад. баъд ай диванои фурӯшӣ бо хона ва замини квартираҳои арзон да мегзарем. салому алайкум бародаро. ина да кадомида дар кораи диванои намхе нағза как метонед занг бизанед ба ҳамин номерои мо. адресҳоро ҳам дар боло мондагем. боло экран да метонед занг бизанед. любое чиз дем.
میتونین بیاین دیوانو را پیشی ببینین کدام دیوانی را معقول میکنین. دیوان بسیار داریم، کدامش را معقول میکنین میگیریم دستافکا میکنیم. مسکووسکی اوبلاست هستن بو برادرایی که تاجیکستان روی میکنن. میتونین تو پیش هم فرو را بگیریم بریم. اینا برادرها تماشا کنین دیوان دو دمه میشوه. 3 آدم هم جا میگیره اگر هم بر خوره. اینا یشکی یکم شه. اینا یشکی دیمش. یادم میتونه برادرها چیزای پاستل ماستل هم خیلی چیزایی که در کره دارم جا میمونه. اینا اینا برادرها دیوان دو آدمه شد. چند همون دیوانو داریم. دیوان بسیار داریم. اینه دیوانو اکا برادرها دیگه هم دلانی دیوانو با 3 تاشون الخله. اینه خیلی استولچیکا دارن کافه پوفه. اینه پاکوف کدگی تایارن که این هم خیلی تایار دیگه اخت غم نمیتی و پاکوف نمیکنی نمیرم و بار میکنیم. یه قسمی دیوانو مونه با دیوانو بسیار داریم با. бардрои азиз ина бо адресша нархи навоша дар бар экран навистагиам. ана ба тоҷикӣ ай 1340 сомон то 2010 сомона доранд. ба урусӣ бардрои азиз ай 10,000 рубл то 15,000 рублам хеле диванои фурӯшӣ доштиян. ана номерои телефонш бардрои азиз ҳарди номерош ватсап дора. занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам шумо да бо диванора арзон мекунам. бардрои азизам хаста набошед. мегзарем ба 4 элони имрӯза. касе дар шаҳри душанбе квартира дар кора бо диққат гӯш кунед. квартира десем бардрои аз қарор дорад дар шаҳри душанбе колхози Россия кӯчаи Димитрова. дихонага квартира дар яким этаж қарор дорад. ремонти квартира миёна будааи бардрои азиз. обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%. қариби квартира дар бардрои азиз ҳамаи чӣ наздикай ҷош зурайне ки соҳиби квартира дар бардрои азиз срошни сум дар корай. нархиш 290,000 сомон мега. касе харидор бошем бардрои азиз бо арзон мешава. чӣ хеле гуфтам бардрои азиз соҳибхонада срошни пул дар корай. 290,000 сомон нархиш. пули урусӣ қадди 2,188,000 рубл мешидай. марҳамат занзда квартира аз он ай шаҳри душанбе бихарен. колхози Россия. бардрои азизам мегзарем ба 5 элони имрӯза як осиёби фурӯширо гап мезанам. бардрои азиз бо диққат гӯш кунед. сурат ва видеошо рӯй кардагиай. марҳамат касе ки мисол осиёб харем бо диққат гӯш кунед. осиёби фурӯшӣ истеҳсоли эронай санги ростакай бардрои азиз. истеҳсоли эронай бардрои азиз сангияй ростакай мега. дар 1 соат 2 қопча орд мезана. моторш 100% состояниш навай. адрес бардро ноҳияи фархорда қарор дора. нархиш 8500 сомонӣ мега. 8500 сомон бардрои азиз. ана пули урусӣ қати 64150 рубл мешидай. бардрои азизам мегзарем ба 6 элони имрӯза. лайка фаромӯш накарда бошӣ. бо дӯстони азиз ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи фархор колхози 40-солагӣ участкаи сомончӣ. гӯш кардем бардрои азиз. ноҳияи фархор колхози 40-солагӣ участкаи сомончӣ. 7 сотиқ заминаи фундаментҳои гирди заборош рехтагияй. ову свет мега 100% ҳастай. замин бардрои азиз пишти мактаби 22 будай. балниса магазинам наздик будай. нархш бардрои азизам 47000 сомонӣ мега.
کسی خریدار باشین برادرای عزیز زنگ بزنین بگین که نمره رای کانال سعودوتیجی گرفتم شما دا ارزان میکنه. پول ورسی قطعی 354,000 روبل میشیده. бонефши қарордора дар шаҳри душанбе тарафи 9 километр 6 сотиқ замина 3 дар хона дора кухни бания дар друншай ремонташ коробка овсвеч мега ҳастая мегзарониш тамом ҳуҷҷатош 100%ай фундаменти гирди хонарам рехтагӣ бидай як мошин қим як мошин санг оварда рехтагиам бардурои азиз мақсад дора мактаб магазин медпункт наздик бидай нарша бардурои азизам 160,000 сомонӣ ҷӯи шичай کسی در خانه در کره شهر دوشنبه طرف 9 کیلومتر 160,000 سامان جای شیدش بده. نمره تلفنش از زنگ زده مصلحت کنین. بردروی عزیز مگذاریم به 8 اعلان امروزه با دقت گوش کنین. حولی فروشی قرار داره در ناحیه خراسان شهرک اویالی دهه چهارباغ شاهراه قرغن دوشنبه ده. انا چند سوتیق زمین بردروی عزیز انا زنگ زده میپرسینش خی گردی حولی محکم کردگی نرخ نوش بردروی عزیز با مصلحت گفتک بگو مقصد کی انا کسی خریدار باشه زنگم بزنم میگم من خودم نرخ نوش میگم و چند سوتیق بدنش بردروی عزیز خودم میگم میگه انا цена бардурои азиз да гаварнои чӣ хеле гуфтам хайна номерои телефонаш ҳастай занг зада ҳавлии фурӯширо аз ноҳияи хӯросон шаҳраки уяли деҳаи чорбоғ бихарен. бардурои азиз агар шумо мошин замин хона квартира дошта бошед номерои ма дар якум комментария ва аввали видеода ҳастай. کسی که اینویه همدانی بردوری عزیز با دقت مرا گوش کنین خانه ارزان گپ میزنم. خانه دیسین قرار داره در ناحیه همدانی طرفی ژبئی 4/7 سوتیق زمینه 3 در خانه کردگی ремонташ шкатур монтажаш кардагӣ бидай овсеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ як мошин аназил санги калон дора нарш бардурои азизам 150,000 сомон мега касе харидор бошен муомилаи хушрӯ мешава пули урусиқати 1,132,000 рубл мешидай. марҳамат бардурои азиз занг зада хонаи арзон аз ноҳияи ҳамадонӣ бихарен тарафи ЖБИ. بچه چبخی کافه تل خبزه که به فکرم خوابت برده سایان اگه برای چی گفت گفتم برای که خوابت نه برای که مگذاریم به کوارتیرهای فروشی شیرینر یا شوخی میکنیم کم کم با دقت گوش کنید. کوارتیر دستیم بردور از قرارداد در شهر باختر یعنی که پیشتر نامش قرغون تپه یا خانگاه کوارتیر در 1 متر قرارداد 42 کوادرات متری کوچه کیهانوردان نزد مکتب نه پیش گای ولایتی بردور عزیز و انا پیش گای ولایتی و مکتب عروسی گفتگی دون بردوری عزیز نوسترویکا کوارتیر دسن نو ремонт کردگی است. کوارتیر معلومات داده که خانه تعمیر زمانوی لوکس داره. نرخش 240,000 سومون ترگوت میکنه. پول روسیقتی 1,811,000 روبل میشیده. خریدارای انیق زنگ زده مصلحت کنید. کسی کوارتیر نداره خداوند صاحبی هم خیلی کوارتیرهای فسانش کنند دوستانی عزیز. این کوارتیر دستین قرار داره در شهر دوشنبه یک خانگاه کوارتیر در 4 etaج قرار داره 26 کوادرات متری ناحیه شاه منصور. دوم نوسترویکا کوارتیر نو ремонт کردگی بردوری عزیز صاحب کوارتیر معلومات دادگی که در 7 کیلومتر دومی 4 etaja و کوارتیر هم در 4 etaجش قرار داره. خانه میگه نو ремонт کردگی میگه تیارای مدرویا زندگی میکنی. پولش بردوری عزیز 210,000 سومون میگه. کسی خریدار باشه بردوری عزیز با ارزان میکنه. پول روسیقتی 1,584,000 روبل میشیده. پول میشید حوزی خدمه خریدمش ده. بردروی عزیز مگذاریم با 12 اعلان امروزه همون لایک فراموش نکرده باشی با این یک بار دیگه با لایک دیود آوردم. بردروی از کوارتیر دستین قرار داره در شهر استقلال. کسی انا شهر استقلال نمیدونه ای طرف ولایت سوق میشوه ای خوجان 40-50 کیلومتر دوره.
чорхонаga квартира дар чорум этаж қарор дора 85 квадратни метрай. Домои пешна бардурои азиз квартира ремонт доштай, мумкин ана ремонти миёна боша. соҳиби квартира маълумот додагае ки ана квартира дар чорум этаж қарор дора. шароити зиндагӣ дора мега, нархиш 110 000 сомон. касе харидор бошен бо арзон мекуна. пули урусӣ қади бардурои азиз 830 000 рубл мешидай. харидоро занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки заминҳои фурӯшӣ, ана осиёби фурӯшӣ, диванҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ рӯй карданд. ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур будан шеринар. хане апашка нархҳои зур буда зинда бошӣ. хак маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамоя дона лайки бепала ана қошиқчаи шакархӯрӣ қатӣ бизанен. ва касе дар канали мо меҳмони бардурои азиз канал да подписатсия кунем. боварӣ дорам ки ай ҳами канал ягон рӯз замин, хона, квартира, мошинҳои арзон иншоалло ки мехаренда бардурои азиз. ва дӯстони азиз, ана видео як додара камемонам имконият боша, шароитотон боша, дар ин моҳи шарифи рамазон ягон сомонӣ, ягон рублӣ ёрдамаш кунен. бардурои азиз, хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. Дигар илоҷиш нашида дидам ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.